ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. тобови ҷангори вазни сабук UFC Рафаэл Физиев оиди муҳорибааш зидди Чарлз Оливейра фикрҳои худро баён кард. биёд суханҳои ӯро гӯш мекунем. ин муҳорибаи хатарнок аст. ҳамон нокаут дар ҷанг зидди Топурия ин муҳорибаро тағйир намедиҳад. ма боксёр нестум, ма кикбоксёрум. зарбаҳои дастони ман хеле вазнинанд ва агар ки зарбаҳои ман ба ҳадаф расанд, пас албатта ки ман ӯро ба нокаут равон карда метавонам. бисёриҳо мегӯянд ки баъди нокаут манаҳи ҷангвар ба монанди пешина нест. ҳамаи чизро мегӯянд, лекин ман намедонам ки ин чиз рост ҳаст ё не. бисёри ҷангварон аз сабаби рафтани синну сол бой медиҳанд. намедонам ин чиз ҳақиқат дорад ё не, аммо мо ин чизро рӯзи 12 октябр месанҷем, гуфтааст Физиев. хотиррасон мекунем ки Чарлз Оливейра ба ин муҳориба баъди нокаут аз Илия Топурия бармегардад. а Физиев бошад баъди ғалаба зидди Бахамондес. дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. дар ин ширкат шумо ҳама намуд дороҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. чемпиони бебохти вазни сабуки Беллатор Усман Нурмагомедов оиди муҳориба зидди чемпиони бебохти вазни сабуки UFC Илия Топурия фикрҳои худро баён кард. дар аввал маро муҳориба зидди Пол Хьюз дар Дубай интизор аст ва ма бояд ба ҳама исбот кунам ки дар муҳорибаи охирони худ ма баромади на он қадар хуб нишон додам ва рӯзи 3 октябр ма ин чизро ислоҳ мекунам. а оиди Топурия боша мо ба он ҷо меравем, шояд баъди 1 сол, охирҳои соли оянда, ва агар ки ӯ ҳоло ҳам дар он ҷо бошад, пас ана ҳамон вақт гап мезанем. чунки вақте ки одам ба чунин қуллаҳои баланд мерасад, хубтараш бояд сари вақт карьераи худро ба анҷом расонад, гуфтааст Усман. хотиррасон мекунем ки Усман Нурмагомедов бо рекорди 19-0 чемпиони вазни 70 килограмми Беллатор аст. ана Илия Топурия бошад бо рекорди 17-0 чемпиони вазни 70 килограмми UFC аст. чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC Ҳабиб Нурмагомедов боварӣ дорад ки Арманд Сарукян чемпион Илия Топурияро ба осонӣ шикаст медиҳад. биёед суханҳои Нурмагомедовро гӯш мекунем. ман ягон шанси Топурияро намебинам. Арман аз дистансия дур меҷангад, бо зарбазанҳо аз дурӣ истода кор мекунад, бо пойҳо хубтар зарба мезанад ва ҳозир ӯ материал дорад ки тамошо карда Илияро хуб омӯхта метавонад. агар 3 муҳориба пеш меҷангиданд, пас Топурия барои ӯ хатарнок мебуд. ҳозир бошад мешавад омӯхта ки аз кадом корҳои Топурия бояд эҳтиёт кунӣ. ман фикр мекунам ки айни замон беҳтарин ҷангвар дар вазни сабук Арманд Сарукян аст, агар Ислам Махачевро ба назар нагирем. дар ин муҳориба ӯ бо шарофати стили ММА ғолиб мешавад. ин гӯштини озод нест. Арман ӯро ба замин афтонида метавонад. дар замин ӯ зарбаҳои кунҷи дастони хуб дорад, зарбаҳои хеле хуб ва боз пушти рақибро гирифта метавонад. Арман дар дистансия хатарнок кор намекунад. ҳозир муҳорибаҳои Топурияро тамошо карда ӯро омӯхта мешавад. агар пештар меҷангиданд, Топурия шанс дошт. ҳозир бошад ман 80-20 Арманро ғолиб мебинам. ман фикр мекунам ки гӯштини ӯ, фишори ӯ ва қадду қомати ӯ, ин чизро бояд ба назар гирем. ӯ аз Топурия дида калонтар ва вазнинтар аст ва рӯзи муҳориба калонтар мебарояд. Топурия ҳоло бо гӯштингирҳо ҷангидагӣ нест. Холуэ ва Оливейра гӯштингир нестанд. Волкановский низ ба монанди Арман гӯштин надорад, гуфтааст Нурмагомедов. дӯстон, шумо бо ин суханҳои Ҳабиб розӣ ҳастед ё не? оё ба фикри шумо Арман Топурияро ба осонӣ шикаст дода метавонад ё ин ки Топурия худаш ӯро ба осонӣ манъ мекунад? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.